салом дӯстдорони футбол, шояд шумо аз охирин хабарҳо аллакай огаҳӣ пайдо кардаед. Ба сомонҳои варзишии рӯоварда рӯйдодҳои асосиро фаҳмидед, аммо дар канали мо метавонед варианти беҳтарро пайдо намоед. Аз имрӯз сар карда мо варианти нави пешниҳоди хабарҳоро рӯи даст мегирем. Дар ин кор шумо метавонед иштирок кунед. Барои ин лозим аст ки дар комментари андешаи худро нависед. Варианти нав чунин аст ки ба сухани ягон кас мо посух мегардонем. Масалан, ба суханони президенти Ла Лига дар бораи ояндаи Месси ва имконияти ӯ барои тамдид кардани шартнома бо дастаи Барселона. Агар фаҳмида бошед, пас меравем. Хавьер Тебас гуфт ки Месси шояд мавсими навро дар Барселона гузаронида наметавонад. Агар дастаи ягон касро нафурӯшад, қонуни ягон касро даъват карда наметавонад ва бо футболбозони худашам ҳаққи бастани шартнома надорад. муайян кардани меъёри аниқи маош як масъала. мушкили асосии Барса надоштани пул барои шартнома бастан бо футболбозонаш мебошад. аз рӯи қоида ҳар як даста аз ҳисоби даромади худ фаъолият мекунад. Барселона бошад наметавонад аз 4 ҳиссаи даромади худро барои бозингаронаш сарф кунад. вазъияти молиявии Барселона баъд аз то он даме ки тавозун таъмин карда нашавад. Барселона дастонаш баста хоҳад шуд ба ҳадде ки наметавонад бо футболбозони худаш шартнома бандад. Барса бояд ба меъёри маблағи 363 миллион худро мутобиқ намояд, дар ҳоле ки масрафи ин даста ба 671 миллион баробар аст, ки хеле акнун 288 миллион ихтисор мекунад. чунин ба назар мерасад ки роҳбари мусобиқа Мессиро пеш карда истодааст. бо беҳтарин бозингари лига ва аз ҳама чеҳраи асосӣ як илоҷ карда шартнома бастан дар кор то ин ки нуфузи мусобиқа пас нагардад. аммо Хавьер Тебас чап гирифтан монеи Месси ва дар Барселона боқӣ мондани ӯ аст. ба ферплей на ҳамаи дастаҳо риоя мекунанд, аммо аз Барса инро талаб кардан дар ҳамин вақту соат аз рӯи мантиқ нест. барои бартараф намудани мушкилие ки Бартомеу ба вуҷуд оварда буд вақт дар кор аст, аммо президенти Ла Лига умуман фурсат намедиҳад. Барса бояд як қатор бозингарони худро фурӯшад, аммо ҳеҷ кас розӣ нест аз маоши зиёд даст кашида тарки даста намоянд. баъди аз даст додани Неймар, Криштиану Роналдо, Ла Лигаро ҳеҷ кас тамошо намекунад ва барои маблағ ба даст овардан Тебас бозиҳои чемпионатро дар Америка ва кишварҳои Арабистон доир мекунад ки ин ба ягон кас хуш намеояд. Ла Лига аз ҷиҳати нуфуз нисбат ба Премер Лига хеле поин рафт ва акнун аз Серия А ва Лигаи якам пастар мешавад. баъди трансферҳои калони ПСЖ таваҷҷӯҳ ба ин мусобиқа зиёд мегардад. Криштиану Роналдо ҳам дар Италия боқӣ монданӣ аст. бо мураббие намехоҳад бо ӯ кор кунад, чӣ гуна фаъолият кардани ӯ барои бисёриҳо аҳамиятнок мебошад. дар Ла Лига як соли дигар дастҳо азият кашида кризисро аз сар мегузаронанд ки ба ин таваҷҷӯҳ намудан на он қадар кайфият дорад. маълум гардид ки Атлетико Мадрид бо Симеоне шартномаи худро тамдид кард. дар ин даста ҳам ягон чиз тағйир намеёбад. ин маънои онро дорад ки Ла Лига дар ҷои худ рус монда пеш намеравад, дар ҳоле ки Премер Лигаи Англия соли оянда 4 даъвогари асосӣ барои чемпионӣ хоҳад дошт. ба андешаи шумо дӯстон, кадом мусобиқа беҳтар аст, Ла Лига ё Премер Лигаи Англия? дар бораи дастҳои алоҳида хабар додани моро мухлисон талаб мекунад. чанд кас дархост кард ки аз Ливерпул бигӯем. ин даста трансфери асосии худро ҳолам амалӣ накардааст. ба ҷои Вейналдум бозингар ҷустуҷӯ менамояд. Ренато Санчес яке аз номзади асосӣ аст ва ба қарибӣ метавонад бо Юрген Клоп ҳамроҳ шавад. ливерпул бо нафаре ки дар бозӣ бо Барселона ҳини асос кардани Трент Александр-Арнолд аз зарбаи кунҷӣ кӯмак карда буд, шартномаи ҳамкорӣ имзо кард. ҳамон болбой буд ки тӯбро дарҳол ба Арнолд дод. ӯ бошад ба ориги ва ҳаминтав голи таърихӣ ба қайд гирифта шуд. ин бачаи тӯбиёрак аллакай як пас дорад ки дар таърих мондааст. ин аввалин шартномаи профессионали Окли Кононер мебошад ки дар 17-солагиаш ба қайд гирифта шуд. ҳамон нафаре ки дар бозии ҷанҷолӣ миёни Англия ва Дания дар хонаи ВАР роҳбарӣ доварон буд, дар бозии финал ҳам таъин гардид. дар ду бозӣ пай ҳам одами махсус таъин карда мешавад ки технологияи нави футболро назорат кунад. ба ақидаи бисёриҳо ВАР барқасд голи задаи англисоро ба ҳисоб гирифт ва ҳамин тавр мехоҳанд Англияро чемпиони Аврупо кунанд. дар финали ин мусобиқа ҳам Пол Ван Букел аз Голландия ҳамчун ассистенти довар дар хонаи ВАР фаъолият хоҳад кард. ин маънои онро дорад ки Англия дар финал бояд Италияро шикаст диҳад. натиҷаи ин бозӣ аз пеш маълум аст. дар ин рақобат ҷанги калонро пешгӯӣ мекунам. италиянсо ки одамони хеле ҳаяҷонӣ мебошанд, дар нисбаташон агар ягон хел ноадолатӣ раво дониста шавад, тамом метарканд. аз як ҷониб ба онҳо раҳми кас меояд. дар ҷоми Аврупо аз ҳама арзанда бозӣ карда то ба финал расиданд. ҳарчанд пеш аз мусобиқа касе ба ин бовар намекард. бисёр мехостем ки ин ҷоми Аврупо бо хурсандӣ ҷамъбаст гардад. то ин дам аз ин мусобиқа
мусобиқа аксарият розӣ буданд ки хеле ҷолиб гузашт. ба хотири бозии бовариноки дастҳои на он қадар пурқувват ҷоми аврупои имсола барои ман хеле ҷолиб буд. Ба шумо чӣ писанд омад дӯстон? Ба футболбози навбатии тоҷик аз хориҷа таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. Боз мегӯянд ки дар Тоҷикистон футболбоз нест. Барои ҳамин тими мунтахаби миллӣ натавонист ба чемпионати Осиё ва ҷаҳонро хат гирад. Дар ватани мо истеъдодҳои хуб бениҳоят зиёд ҳастанд ва бояд онҳоро дастгирӣ кард, ба тими мунтахаб роҳ дод. Баъд мебинем ки худро чӣ гуна нишон медиҳанд. Рустам Соиров баъд аз чемпионати ҷаҳони наврасон ва ҷавонон ки дар он ҷо ӯ худро хело хуб нишон дод, дар як муддати кӯтоҳ тавонист ба дараҷаи лигаи олӣ барояд. Дар Истиқлол ӯ хело хуб ҳунарнамоӣ карда ба дастааш дар лигаи чемпионои Осиё кӯмак кард. Инро дида дастҳои зиёд аз хориҷа ва Аврупо ҳам таваҷҷӯҳ зоҳир кардаанд. Амакбачаи сарояндаи машҳури тоҷик Ҷаъфар Соиров ҳама имкониятҳоро дорад ки ба ягон чемпионати пешрафта гузарад. Аз дивизиони поёнии Испания ки Сегунда ном дорад, ба Рустам Соиров як даста таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. Ҳамчун аз Латвияю Греция ва Кипру Грузия ба ӯ таклифҳо шудааст. Ба фарқ аз Амадони Камолов ки дар Испания аммо дар дастаи дивизиони поёнӣ ҳунарнамоӣ мекунад, Рустам метавонад ба чемпионати дигар гузашта, аммо дар дивизиони якум ҳунарнамоӣ кунад. Фақат ин сол не. Ӯ дар ҳаёти асосии Истиқлол як мавсими пурраро гузаронида таҷриба ҷамъ кунад. Қодир аст ба ҳамлагари хеле қавӣ табдил гардад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.